ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи иттилоотии ахборро манзури шумо менамоем. тозагии муҳити зист барои зиндагии шоистаи башарият аҳамияти аввалин дараҷа дорад. мутаассифона ба далели таъсири инсонӣ, яъне муносибати нодуруст бо табиат ва ихроҷи газҳои гулхонаӣ, обшавии пиряхҳо, хушксолӣ ва офатҳои табиӣ ба қайд гирифта мешаванд, ки оқибатҳои нигаронкунандаро дар пай доранд. шароити феълӣ нишон медиҳад, ки мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим аз масъалаҳои мубрам ба ҳисоб рафта, ҳамкории дастҷамъиро тақозо менамояд. хушбахтона Тоҷикистон дар ин масир пешсафу ташаббускор аст ва дар асоси иқдомоти наҷиби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид вобаста ба ҳалли мушкилоти ҷаҳонии обу иқлим қадномаҳо қабул гардидааст. шарҳи бештари ин мавзӯъ дар таҳияи Зайналобидини Саломиддин. муаммоҳои тағйирёбии иқлим ва паёмадҳои он аз масъалаҳое мебошанд, ки дар ҷаҳони имрӯза таъсири равандҳои он рӯз аз рӯз афзун гардида ҷомеаи ҷаҳониро нигарон кардааст. коршиносони масоили ҳифзи муҳити зист назар доранд, ки дар натиҷаи зиёдаравӣ дар истифодаи сарватҳои табиӣ ва ихроҷи газҳои дуоксиди карбон дар соҳаи саноату нақлиёт боиси тезутунд шудани масъалаҳои иқлимӣ гардидааст. албатта гармшавӣ ва марҳилаи навбатии муаммоҳои тағйирёбии иқлим ба аҳли сайёра душвориҳои зиёдеро ба бор овардааст ва ин раванд аллакай дар минтақаҳои гуногуни олам ба мушоҳида мерасад. ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамчун қисми ҷудонашавандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ аз таъсири чунин хатарҳои глобалӣ дар канор мондан наметавонад. баланд шудани ҳарорат ва тағйирёбии иқлим эҳтимол дорад, ки истеҳсоли маҳсулоти хӯроквории асосиро дар бисёр минтақаҳои ҷаҳон кам кунад. коршиносони соҳаи экологӣ дар натиҷаи омӯзиши масъалаи амнияти озуқаворӣ дар раванди тағйирёбии иқлим ба хулосае омаданд, ки дар 10 солаи наздик хатари ноамниятии озуқаворӣ вобаста ба тағйирёбии иқлим на танҳо ба мамлакатҳои рӯ ба тараққӣ, балки ба кулли инсоният таҳдид мекунад. бо назардошти ин ҳама пешрафту тараққиёти башарӣ, мардуми сайёра бо фоҷиаҳои зиёди иқлимӣ рӯбарӯ шуда, афзуншавии аҳолии сайёра бо суръати баланд паҳлӯи тарафи дигари таъмини амнияти озуқавориро дар раванди тағйирёбии иқлим дар бар мегирад. масъалаи тағйирёбии иқлим яке аз масъалаҳое бошад, ки имрӯз тамоми ҷомеаи ҷаҳониро нигарон карда шудааст. барои он ки дар айни ҳол ҳам равиши табиӣ, ҳам равиши таъсири антропогенӣ дар якҷоягӣ синергизмро ба вуҷуд оварда гармшавии бесобиқаро ба миён овардаанд. ва бояд ҳамеро қайд кард, ки гармшавӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ гуногун бошад. инчунин дар минтақаҳо ҳам аз якдигар фарқ доранд. яке аз нишондодҳои асосии раванди тағйирёбии иқлим ин коҳишёбии пиряхҳо мебошад. пиряхҳо аз як тараф агар устувории иқлимро ба вуҷуд биёрад, аз тарафи дигар онҳо дар равиши тағйирёбии иқлим коҳиш меёбанд. пиряхҳои бузург ба вуҷуд оварандаи шароити ҷуғрофии ҳар як минтақа мебошанд. пиряхҳои хурд бошанд, дар раванди тағйирёбии иқлим онҳо хеле ҳам таъсирпазиранд ва коҳиш меёбанд. барои ҳамин ҳам омӯзиши пиряхҳои хурд, ки агарчи онҳо дар цикли гидрологӣ иштирок намекунанд, лекин онҳо яке аз нишондиҳандаҳои тағйирёбии иқлим ҳисоб мешаванд. дар сатҳи ҷаҳонӣ бошад, масалан пиряхҳои аврупо аз ҳад зиёд обшуда истоданд, лекин пиряхҳои ҳимолой ва қарохорум нисбатан устувор ҳастанд. барои ҳамин ҳар як минтақаро ба хубӣ бояд омӯхт. ҷаноби олӣ як иқдоми хубе пешниҳод намуданд. ин 10 солаи омӯзиши пиряхҳо ва қаблан ин соли 25 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон карданд, ки ин худ як таконе буд дар илми пиряхшиносӣ. тибқи таҳлили коршиносон, тағйирёбии иқлим ба растаниҳо, ҳайвонот ва дигар мавҷудот таъсири ҳаматарафа расонида, инчунин реҷаи ҳарорат ва реҷаи боришотро дигар карда метавонад. ба маҳсулнокии кишоварзӣ таъсири манфии назаррас расонад. дар натиҷаи таъсири тағйирёбии иқлим ҳашароти зараррасон зиёд гардида ва омилҳои гирифторшавии зироат ба бемориҳои мухталиф бештар мегардад. инчунин бемориҳои гуногун дар чорво ва паррандагон метавонад назаррас бошад. дар 10 солаи наздик тағйирёбии иқлим ба пайдо шудани таъсироти бемориҳои гуногун ба ҳайвонот ва растаниҳо дар системаҳои акватикии кишоварзӣ
ҳозирӣ сабабгор шуда метавонад. имрӯз дар минтақаҳои хушк ва нимхушки ҷаҳон сокинони он минтақаҳо аз ноамнии озуқаворӣ бештар азият мекашанд ва ба хавфу хатари вобаста бо тағйирёбии иқлим, хусусан хушксолӣ гирифторанд. ба қавли олимони соҳа дар асри 21 экология ба қатори афзалиятҳои олии системаи глобалии муносибатҳои байналмилалӣ ворид мегардад. интизор меравад ки бо назардошти афзоиши тадриҷии аҳолӣ то соли 2030 тахминан 40% аҳолии ҷаҳон ба мушкилоти норасоии об дучор мегарданд. ҷониби Тоҷикистон пайваста аз ҷомеаи ҷаҳон даъват ба амал меорад ки вусъат додани ҳамкориҳо дар соҳаи об дар баробари таъсири манфии тағйирёбии глобалии иқлим ба захираҳои об, афзоиши босуръати аҳолӣ ва ниёзи он ба оби ошомиданӣ, ҳамкориҳои фаромарзӣ дар соҳаи об ҳамчун унсури калидӣ дар роҳи ноилшавӣ ба рушди устувор аст. ҷумҳурии Тоҷикистон зери сиёсати дурбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сайёра ба сифати кишвари ташаббускор дар самти масъалаҳои обу иқлим шинохта шуда, 5 пешниҳоди созандаи ҷониби Тоҷикистонро то имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ ба хушнудӣ пуштибонӣ ва пазируфтааст. 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 аз ҷумлаи он ташаббусҳоест ки то соли 2028 дар ҳаллу фасли масъалаи об барои ҳаёти бардавоми инсон такони ҷиддӣ мебахшад. дар шаҳри душанбе маросими ҷоизасупории беҳтарин варзишгарони федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон дар соли 2024 баргузор гардид. соли равон варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои бонуфуз аз рӯи намуди варзиши гӯштингирӣ иштирок намуда бо маҳорати баланд ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. Раҳматшоҳи Обид гузориш медиҳад. имрӯзсо дар бисёр маркази шаҳрноҳои кишвар ҷанба 30 сол аз рӯи намудҳои мухталифи варзиш бо ташаббуси кумитаи кор бо ҷавонон варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва федератсияи варзиши кишвар идома дорад. аз ҷумла дар шаҳри Душанбе бошад маросими ҷоизасупории федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ба тозагӣ оғоз гардид. имрӯз мо асбоби музаффарияту комгорӣ ва дастовардҳои шоистаи федератсияи гӯштингирии байналмилалӣ ва Тоҷикистон мояи ифтихори ҳар як фарди тоҷик аст ки имрӯзҳо моро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун меросбарони варзиши ниёгон мешиносанд ва намояндагони 60 кишвари дунё аъзои федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ шуданд ки дар ин ҷода хизматҳои арзанда ва нотакрори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ғоят бузург аст. аввалин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ бо иштироки 63 давлати ҷаҳон ки мизбона шаҳри Душанбе ҷумҳурии Тоҷикистон буд ки аз ҷониби федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ва аз ҷониби федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон беҳтаринҳои соли 2024 интихоб шид ки дар федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ варзишгари беҳтарин дар арсаи байналмилалӣ ҳақназар Назаров аз ҷумҳурии Тоҷикистон. соли 2024 барои ман бисёр соли фаромӯшнашуданист ки ман тавонистам дар 6 мусобиқаи ҳам байналмилалӣ ҳам дохилӣ иштирок кардам ки дар 5 таҳмин тавонистам ки сазовари медали тилло гардам, дар як тояш бошад сазовари медали нуқра гаштам. дар соли 2024 беҳтарин варзишгари сол гаштам аз намуди гӯштингирӣ. беҳтарин варзишгар бону аз ҷумҳурии ҳамсояи давлати мо Ӯзбекистон Гулнора беҳтарин варзишгар бону ва беҳтарин мураббӣ дар арсаи байналмилалӣ мураббии миллӣ яъне Хуршед Ибайдуллоев ки тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист дар чемпионати ҷаҳон мақоми аввалро бо 5 медали тилло ба даст биёрад ва беҳтарин довар бошад аз ҷумҳурии Тоҷикистон Баҳодур Ҳалимов ва беҳтарин федератсияҳои миллӣ федератсияи ҷумҳурии исломии Эрон интихоб гардид ва дар федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон бошад беҳтаринҳои федератсия дар соли 2024 беҳтарин варзишгар Шакармаҳмад Мирмамад қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ ва беҳтарин варзишгарбону бошад Шоҳида Қаландарова. Сабир Гарибмамадов, я представитель Федерации гӯштингирии Российской Федерации. Мы уже 2 года постоянно на большие соревнования, которые происходят в Республике Таджикистан, приезжаем, участвуем. На чемпионате мира мы заняли 2-е почетное командное место. Сейчас на Кубке президента по молодежи, который проходил в Худжанде, тоже заняли 2-е место. 20 лет мы проводим постоянно Навруз, вот эти наши праздники, чтобы сохраняя национальные традиции, обычаи. дар охир қайд гардид ки дар ҳамкорӣ ва
ҳамоҳангӣ судманд мо метавонем ки варзиши аҷдодии хешро мақсаднок таблиғ намуда шӯҳрати дигарбораи онро ба оламиён маърифӣ кунем ва дастуру роҳнамоиҳои президенти маҳбуби кишвар пешвои миллат муҳтарам эмомалираҳмонро дар самти эҳёи варзишҳои суннатӣ ва боз ҳам ва бозиҳои миллӣ дар арсаи байналмилалӣ дар амал татбиқ созем. соли равон дар ин ҷода шарикони расмии федератсияи гӯштингирии тоҷикистон зиёд буданд. роҳбарияти федератсияи гӯштингирии мамлакат ба ҳамаи онҳое ки барои ҳамкориҳои судманду самарабахш анҷом додаанд арзи сипос намуда сипоснома ба мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри душанбе, кумитаи кор бо ҷавонон варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи миллии олимпии тоҷикистон, раёсати консулии вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, раёсати тандурустӣ ва ҳизби иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон, раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии дар шаҳри душанбе, раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе, муассисаи давлатии телевизиони варзиш, муассисаи давлатии қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обӣ, донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ, фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе. варзиш дар ҳаёти ҷомеа бахусус ҷавонон ҳамчун омили тавоно тарбияи ҷисму рӯҳи солим, инчунин мактаби муҳими ҷонфаҳмӣ, ташвиқи арзишҳои олии инсонӣ ва муҳимтар аз ҳама таблиғи тарзи ҳаёти солим хизмат мекунад. орзумандем ки парчами ватани азизамон ба хотири пирӯзиҳои варзишгарони бонангу номуси мо дар арсаи байналмилалӣ доим парафшон гардида сулҳу субот дастовардҳои бузург нисбати мардуми сарбаланди тоҷикистон бештар мегардад. ҷиҳати иҷрои дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмон барои беҳтарсозии шароити кории олимону муҳаққиқон дар академияи миллии илмҳои тоҷикистон тадбирҳои муҳим амалӣ мешаванд. дар ин замина ниҳодҳои пешбарандаи илмии заруртибии академия давра ба давра бо технологияи наву замонавӣ таъмин мегарданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Зафар Қаюмзода. имрӯз дар институти геология, сохтумони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмологияи академияи миллии илмҳои тоҷикистон технологияу таҷҳизоти сейсмикӣ ва озмоишӣ ки дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ворид шудааст муаррифӣ гардид. таҷҳизоти муосир дар доираи татбиқи лоиҳаи бонки умумии ҷаҳонӣ тақвияти омодагӣ ба офатҳои табиӣ ва устуворӣ дар тоҷикистон ворид гардидааст. дар марҳилаи аввали татбиқи лоиҳаи тақвияти омодагӣ ба офатҳои табиӣ ва устуворӣ дар тоҷикистон мустаҳкамкунии база ё пойгоҳи моддию техникии институти геология, сохтумони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмологияи академияи миллии илмҳои тоҷикистон ва ташкил намудани мушоҳидаҳои ларзиши замин, биноҳо ва иншоот ҳангоми заминларзаҳои сахт ба нақша гирифта шудааст. ҳамакнун институти геология, сохтумони ба заминҷунбӣ тобовар ва сейсмологияи академияи миллии илмҳои тоҷикистон бо тамоми таҷҳизоти ҳозиразамон барои иҷрои нақшаҳо дар самти мустаҳкам намудани пойгоҳ, таъмини устувории конструктивӣ ва сейсмикӣ таъмин шуд. таҷҳизоти сейсмикӣ дар бинову иншооти баландошёнаи маъмурӣ, истиқоматӣ, пулу эстакадаҳо ва дигар нуқтаҳои зарурии шаҳри душанбе насб мегардад. таҷҳизоти дигари сейсмикӣ дар баъзе пойгоҳҳои сейсмикии институт дар ҳудуди мамлакат гузошта мешавад. тамоми таҷҳизоти муосири сейсмикӣ тавассути панелҳои офтобӣ фаъолият менамояд. мутахассисони тоҷик бо технологияи махсуси идоракунӣ дар самти интиқоли саривақтии маълумотҳо аз таҷҳизот дар пойгоҳҳои сейсмикии институт дар ҳудуди мамлакат гузошта шуда ба маркази ягонаи маълумотҳо, коркарду таҳлили маводҳои мушоҳидавӣ ва санҷишӣ таъмин шуданд. таҷҳизотҳои сейсмикӣ ки айни замон харидорӣ гардиданд барои сабт намудани заминҷунбиҳои сахт мебошанд. аз инҳо 13 адад пойгоҳи сейсмикӣ ки барои заминҷунбиҳои сахт харидорӣ гардиданд дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон насб гардида мешавад. ҳар як инҳо бо шабакаи интернет пайваст гардида ба маркази коркарди маълумоти сейсмикии институт барои коркард ирсол мегарданд. таҷҳизоти сейсмикӣ барои пойгоҳи муҳандисии сейсмологӣ ки харидорӣ шуд ки инҳо ба 9 адад бинои баландошони ҳудуди шаҳри душанбе насб гардида мешавад. инчунин 4 пули мошингард дар ҳудуди шаҳри душанбе насб мегарданд. чихеле ки дар биноҳо баландошон насб мегарданд бо дастгири раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба рамзи истиқлол насб гардиданд. пойгоҳе ки ҳозир мо насб менамоем оянда барои коркар кардани формули махсус барои
баҳодии хатири сейсмикӣ коркар карда мешаванд, чунки дар осиёи марказӣ махсус формуле нест ки барои баҳодии хатири сейсмикӣ истифода баранд. мутахассисони ин институт метавонанд айни замон дар сатҳи баланд бо тамом таҷҳизоти замонавие ки нисбати коркар кардани маълумоти сейсмикӣ ё сабт намудани маълумоти сейсмикӣ ҳамвақт тайёр мебошанд ки барои коркар кардан ё насб намудани таҷҳизотҳои замонавӣ. дар доираи татбиқи лоиҳаи тақвияти омодагӣ ба офатҳои табиӣ ва устуворӣ дар тоҷикистон ба академияи миллии илмҳои тоҷикистон таҷҳизоти сейсмикии сайёр барои муайянсозии хусусиятҳои динамикии бино ва иншоот низ ворид шудааст. ҳамчунин дар ин ҷо таҷҳизоти муосири санҷишу ташхиси сифати ҳама гуна масолиҳи сохтумонӣ дар сохтумонҳо мавҷуд аст. ҷиҳати дар сатҳи баланду самаранок иҷро намудани корҳои мушоҳидавию санҷишӣ ба мутахассисон ду автомобил супорида шуд. таҷҳизоти муосири сейсмикӣ фаъолияти мутахассисони тоҷикро фарох намуда имконият медиҳад ки институт бо як қатор муассисаҳои давлатӣ, байналмилалӣ ва ташкилоту корхонаҳои хусусӣ ҳамкориҳоро ба роҳ монда ба рушди илм ва таъмини бехатарии сейсмикӣ дар ҳамоҳангӣ бо дигар муассисаҳо саҳми назаррас гузорад. гуфта шуд ки давра ба давра ниҳодҳои дигари зертобаи академияи миллии илмҳои тоҷикистон бо технологияу таҷҳизоти муосири озмоишӣ, мушоҳидавӣ ва санҷишӣ таъмин хоҳанд шуд. сипас дар толори маркази илми таҳқиқотии экология ва муҳити зисти осиёи марказии академияи миллии илмҳои тоҷикистон бахшида ба соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва рӯзи геологияи тоҷик мизимуда вардоӣ шуд. зикр гардид ки таи 10 солаи охир обшавии бо сурати пиряхҳо таҳти таъсири тағйирёбии иқлим ба таҳдиди глобалии сайёра табдил ёфтааст. طبق پیشگویی‌های کارشناسان در شرایط تغییریابنده اقلیم در آخر عصر 21 سیاکی پریخ‌های کره زمین از بین می‌روند. آبشوی پریخ‌ها موازنت اکولوژی را ویران نموده با گردش آب در سیاره زمین تهدیدهای جدی ایجاد می‌کند. در منطقه‌های کوهی این روند باعث سر زدن آفت‌های طبیعی، آبخیزی، فرآمدن ترما و سیل می‌گردد که خسارات کلان اقتصادی می‌آورند و باعث تلفات جانی نیز می‌گردند. سال 2022 مجمع عمومی سازمان ملل متحد در اساس پیشنهاد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با قبول قطعنامه سال 2025 را سال بین المللی حفظ پریخ‌ها اعلان نمود. در این سال تاجیکستان میزبان کنفرانس بین المللی سطح بلند عاید به حفظ پریخ‌ها می‌گردد که آن امکانیت خوب برای معرفی اقتدار علمی و امکانیت بنیادی تاجیکستان در مسئله حفظ پریخ‌ها ارزیابی می‌گردد. در ناحیه رشت با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی ساختمان 37 مؤسسه تعلیمی به نقشه گرفته شده است. تا امروز 28 مؤسسه تعلیمی با شرایط و امکانات معاصر به استفاده داده شده در دیگر انشاءات ساحه معارف کارهای ساختمانی ادامه دارند. ادامه مطلب در گزارش ایدگلی محمود. سالهای آخر با شرافت استقلال دولتی در ناحیه رشت جهت بنیاد و از نوسازی مؤسسه های تعلیمی پیشروی های عظیم به نظر می رسد. از جمله در پرتو هدایت های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی از همه سرچشمه های مبلغ گذاری بنیاد 37 مؤسسه تعلیمی پیش بینی شده. از این شماره تا همین دوره سال جاری 28 بناهای داشانه زمانوی، صنفخانه‌های کامپیوتری، کابینت‌های فنی، شبکه علاهده گرمدهی و دیگر انفراستراکچور ضروری برای زیاده از 3000 جای نشست ساخته به استفاده داده شده است تا شرایط تحصیل خوانندگان باز هم بهتر گردد. عین زمان در 114 مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه رشت 31513 نفر خواننده تحصیل داشته. از این 15367 نفری آن را دختران تشکیل می‌دهند که 1312 نفری آن اساساً ختم کردگان صنف نو بوده پوره به تحصیل جلب گردیدند. از جمله در دهه‌هایی که از مرکز ناحیه در مسافه 48 کیلومتر دور جایگیر میباشد، سال جاری از حساب برنامه‌های حکومت جمهوری و شریکان رشد بنای تعلیمی داشانه و دیگر انفراستراکچور زمانوی ساخته به استفاده داده شده است تا مشکلات جای نشست و کابینت‌های فنی برطرف و سطح و صفت دانش خوانندگان باز هم بهتر و خوبتر شود.
در مؤسسه ما 830 نفر خوانندگان تحصیل میکنند که از این 417 نفرشون دختران میباشند. در مؤسسه کادرهای آموزگاری به پورگی میرسد که برای ما خوب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه رشت و دانشگاه دولتی شهر خاروق ولایت مختار کوهستان بدخشان یک قطار چاره‌بینی ها را راه اندازی نمودند تا مشکلات جای داشته پورا برطرف گردد. از جمله سال جاری 120 نفر ختم کنندگان مؤسسه های تحصیلات عالی کشورمان از حساب دانشجویان شعبه روزانه برای پیشبرد کار تعلیم و تربیت در مؤسسه های تعلیمی ناحیه رشت به کار جلب گردیده. از این شماره 20 نفری آن اساساً ختم کنندگان دانشگاه دولتی شهر خاروق به نام مایانشاه نظرشایف می باشند که از روی فنهای گوناگون درس می دهند. ختم کرده دانشگاه دولتی شهر خاروق با درخواست وزارت معارف و رئیس ناحیه رشت این حال در مکتب 22 ناحیه رشت به فن آموزگاری مشغولم. از فن زبان انگلیسی طلبگان رو درس میدهم. در این مؤسسه با ما تمام شرایط ها مهیا کرده شده است و ما میخواهیم که تمام خوانندگان را با زبان انگلیسی به این فن جلب نموده برای آزمون های جمهوری تیار نماییم. این زمان در مؤسسه های تعلیمی 1723 صنفخانه و کابینت های فنی عمل نموده. با کار تعلیم و تربیت 1709 نفر آموزگاران صاحب کسب مشغول می باشند. این است که برای پیشرفت تعلیم و تربیت و بلند برداشتن سطح و صفت دانش خوانندگان تمام شرایط ها مهیا بوده. فقط زحمت آموزگاران صاحب اختصاص می تواند شاگردان صاحب استعداد و بالیاقت را به پایه رساند تا آنها صاحب دانش و کسب شده در آینده به نفع خلق و وطن عزیزمان صادقانه خدمت کنند. ایدیگل محمود دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. با مقصد رشد هنرهای مردمی به شغل پرمحصول جلب نمودن اهالی، آماده کردن جوانان به حیات مستقلانه در ناحیه باباجان غفوروف طرز آماده سازی طعام‌های ملی و هنرمندی تشکیل شده است. چنین تدبیر آموزشی در جماعت دهات اسفیسار دایر کرده شد. گزارش محمود احمدزاده و دلشاد یوسفی. در ناحیه باباجان غفوروف از جانب بخش کار با زنان و عائله نزد مقامات اجرایی حکومت دولتی، شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه، بخش فرهنگ و کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در ناحیه در جماعت دهات محله ها با مقصد بیشتر نزدیک بودن با اهالی، کارهای ترغیباتی و تشویقاتی، ملاقات و واخوری با ساکنان منتظم دایر کرده می شود. این نوبت در محله هفتگنج جماعت دهات اسفیسار به طور نمونوی زندگی آسایشته یک عائله و طرزهای آماده سازی طعام ملی خورش‌ها و کار بانوان هنرمند که با محصول هنر موفقیت به دست آوردند و جوانان اهل محله نشان داده شد. امروز بانوان هنرمند محله در منزل اهل عائله شرافت حاتمова ساکن محله هفتگنج تجربه روزگارداری آماده و پیشنهاد ساختن طعام ملی آش پلو، خوراک از دانگی‌ها، طرز آماده ساختن خمیر، نان، فطیر، کلچه، چپاتی، سمبوسه، خورش‌ها، آش اوگرا و دیگر نامگوی طعام ملی که در میان عائله‌های ساکنان تاجیکستان معلوم و مشهور است، در علاوه‌دگی آماده ساخته طرزهای پختن غذا و نان‌های تاجیکی را به جوان دختران نشان دادند. ما مادر کلان ما یاد گرفته بودیم. حاضر باشد چه من این یاشای جلب کردیم همین کاربه یا دادیم ان این آینده خودشان به درکار میشه. همزمان با آماده ساختن نان، خوراک و خورش‌ها، آرایش دسترخوان از طعام ملی، خورش‌ها، شربت و نوشابه‌ها از محصولات کشاورزی که اساساً در قطعه‌های نزد حولگی و زمین‌های کشاورزی دسترنج خود اهالی استحصال می‌گردد پیشنهاد نمودند. نمود زیادی طعام و خورش‌ها که امروز از جانب اهل عائله و ساکنان محله پیشنهاد گردید شهادت از فراوانی و صلح و ثبات کشور را می‌دهد. در ناحیه باباجان غفوروف از جمله جماعت دهات اسفیسار با امتیاز دولتی دستگیری هنرمندان امروز بانوان هنرمند و خوش‌ذوق از متاع با رنگ و آرایش خاصه لباس‌های ملی تاجیکی چکن، اطلس و ادرس، گلدوزی، زردوزی آماده می‌نمایند. شهنازه احمدова هنرمند ساکن جماعت دهات اسفیسار سال روان با گرفتن گرانت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امکانیت پیدا نمود که هنر را رشد داده کارگاه هنرمندی تشکیل نماید و دیگر دختران و بانوان را به هنرآموزی جلب سازد. من بسیار هنرهای مردمی مشغول هستم. سوزن دوزی، کرته‌های ملی، کرته‌های اروپایی، ابشفکه برای پای افضل، سومکه دوزی، آرایشات. 18-20 سال می شود که هنرمند هستم. تا حاضر 400 زیاد شاگرد تیار کردم. این سال گرانت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سزاوار گشتم.
грант президенти барои ман як имконияти калон дод барои васеъ кардани сеҳам ва тамоми намуди машинкаҳои харидорӣ кардан. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ноҳиб бобоҷон ғафуров, масъулини ҷамоати деҳоти исфисор дар ин баробар бо аҳолӣ, фаъолон, сокинони синну сол ва касбу кори гуногуни маҳалла корҳои фаҳмондадиҳӣ доир карда, дар рафти он бо мисолҳои мушаххас моҳияти сулҳу дӯстӣ, осоиштагӣ, таълиму тарбияи фарзанд, монегир нашудан ба таҳсили фарзандон, роҳнамоии насли наврасу ҷавон ба омӯзиш ва иштироки фаъол дар корҳои ҷамъиятӣ, ободонию созандагӣ, ҳифзи фарҳанги миллӣ, тарбияи ҷавонон дар рӯҳӣ ва тандурустӣ фаҳмонида таъкид доштанд, ки вобаста ба таҳаввулоти ҷаҳон, хатари гурӯҳҳои иртиҷоӣ ба осоиштагии давлат ва халқу миллат, дигар масъалаҳои вобаста ба роҳу воситаҳои тараққиёти кишвар, ҳамдилию ҳамбастагӣ, сулҳу осоиштагӣ ва сарҷамъии ҳамагон, расидан ба қадри сулҳу суботи кишвар асоси пешрафти ҷомеа маҳсуб меёбад. чунин корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ҳамаи 12 ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳиб бобоҷон ғафуров идома дорад. маҳмуд аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, ноҳиб бобоҷон ғафуров, Ахбор. бо мақсади бе мушкилӣ сипарӣ намудани фасли зимистон дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ тадбирҳои зарури амалӣ гардид. Дар ин самт муассисаҳо ташкилоти гуногун маводи сӯхт ва маҳсулоти ғизоиро ба қадри лозима захира намуданд. гузориши Олим Носирзода. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ вобаста ба омодагиҳо барои бемушкилӣ гузаронидани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2024-2025 дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар ҳама муассисаҳо тадбирҳои зарури роҳандозӣ ва амалӣ гардидааст. аз ҷумла дар соҳаи маориф низ дар ин самт корҳои муайян ба анҷом расонида шудааст. тибқи маълумотҳо ҳоло дар ноҳия 55 муассисаи таълимӣ фаъолият дорад, ки аз ин 5 кӯдакистон, 3 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ, 1 гимназия, 1 литсеи давлатӣ ва 45 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мебошанд. ҷиҳати гузаронидани мавсими сардиҳои имсола маҷмӯан барои муассисаҳои таълимии ноҳия 1046 тонна ангишт, 1057 метри куби ҳезум ва наздики 7 тонна сӯзишвории дизелӣ дастрас карда шудааст. барои таъмини гармии синфхонаҳо маводи сӯзишворӣ захира гардида, масъулон омодагии муассисаҳои таълимиро ба давраи тирамоҳу зимистони имсола дар сатҳи зарурӣ арзёбӣ карданд. тибқи нақша 1046 тонна ангишт, 1057 метри куби ҳезум, 6600 литр сӯзишвории дизелӣ ба муассисаҳои таълимии ноҳия сари вақт дастрас гардонидаем. мо кормандони шуъбаи маориф бо боварӣ гуфта метавонем, ки мавсими зимистони имсоларо ба пуррагӣ бемушкилӣ гузаронида метавонем. дар соҳаи тандурустии ноҳия низ ҳолати зимистонгузаронӣ бо амалисозии тадбирҳои мушаххас дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. аз ҷумла дар муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳия бо ташаббуси масъулон чораҳои омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистон амалӣ гардида, айни замон сокинон аз хизматрасониҳои сатҳи баланди тиббӣ дар шароити дорои имкониятҳои мусоиди мутобиқ ба мавсими зимистон баҳраманд ҳастанд. мо масъулони муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ барои таъмини шароити хуби хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2024-2025 қалбан чораҳои зарурӣ амалӣ намудем. ҳоло вазъи хизматрасонӣ дар ҳама муассисаҳои тиббӣ дар шароити хуб қарор дорад. айни замон барои зимистонгузаронӣ наздикии 7 тонна ангишт, 14 куб ҳезум ва 200 литр сӯзишвории дизелӣ дастрас гардидааст. мо кӯшиш мекунем, ки дар ҳама ҳолат ба беморон хизмати сифатнок расонем. муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳия ба ҷуз аз бинои асосии дуошёна дар маркази ноҳия инчунин дорои 20 марказҳои саломатии деҳотӣ ва 23 бунгоҳи тиббӣ мебошад. ба иттилои масъулон айни ҳол таъминоти гармӣ дар ҳама муассисаҳо бо захиранамоии маводи сӯзишворӣ ва фаъолгардонии воситаҳои гармидиҳӣ фароҳам аст. ҳоло дар муассисаҳои тандурустии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ мутахассисони лаёқатманду соҳибтаҷриба ҷалб гардида бо истифода аз имкониятҳои фароҳам буда дар ҳама ҳолат ба беморон хизмати баландсифат мерасонанд. давра ба давра дар натиҷаи дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон шароиту имкониятҳои мусоид баҳри фаъолият ва хизматрасониҳои сифатноки тиббӣ дар муассисаҳои соҳаи тандурустӣ беҳбуд ёфта, ин раванд дар баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум заминаи созгор фароҳам овардааст. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, Ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. мо шуморо бо тозатарин хабару гузоришот дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои ахбор ошно месозем. саломат бошед.